ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони маҳтарам, дӯстдорони бозиҳои варзишиам бигем мешава хато намекунем. Бильярд каме ки бильярдхара марҳамат бародарони азиз 5 стол дар фурӯшай беҳтарин ҳолат диан каме ки дар иҷо омада бозӣ кардагиам медона ки чӣ хела чӣ хел нестай. Хайне бародаро нигоҳ кунед, ин сетае ки ҳозир дар инҷа менем, якум, дуюм, инами сеюм назар ба онҳо камтар фарқ мекунад. Инҳо камтар одитован, инҳо оригинали гизала шашир бачако. Тамошо кунед, ҳаловат барин. Почоҳои ба қувват, резинои расиски гизалаи ба қувваташ инаҳа 8 сола ки ман дар инҷа кор кардам, ҳамин резино хизмат кардисай. Ина фақат ҳаминҷош камтар хурда мешавад ки инҷа дани намуди залентаи ҳамро пайваст мекунӣ, тамом дига лӯ 100% мешавад. 5 стол дар фурӯшай. Сета ҳамус яка бисёри баъд омад рафт савдо кардагем, нархмон пула ба ягон ша споридагӣ нестай. Имрӯз меом меканам, пага меом меканам гуфтеса, инами сета усша инами оро бардоро. Касе пеш омад, харидорӣ кард, гирифт, рафт. Тамом дига ман ҳаракат наместам ширбачако. Тамом бин харидоро любителои бильярд дар ки ҷое бошам марамат бин. Ино бардоро хай сеткошона дидестин. Лӯзо ҳамаш навай, ҳамин лӯзош ҳама худаш да кор меяд. Фақат шумо мерин ҳамин латташ алиш мекунин. ҷои хитонда чихе ки форотон да ҷои хитон ам хел мекунин ша. Бо сари ҳар як кадомаш бардоро дикияи дига падарка метам. Неми аз тала мегири дикия қатиш дора метам падарка биги бара. Шарикошам биги бара барва. Дига чӣ мефорта ина? 5 столи фурӯшӣ. Хай ё назар ба во гуфтам бардоро камтарак прастоитован, неким ба қувватан. И пастовакай уж бо назар ба баландтовак бо баланд. Ана суроғаи мо шаҳри Бохтар, рӯпарӯи ширкати Мегафон, болои мағозаи Дурахшон. Коме ки медона марамат бия инами ватсап мада ватсап да нависем бардоро дар бораи нархаш бо дига кас муомила мекунад қатитон. Бин ай пеш бинен маъқултон шид, баъд бигирин харидорӣ кунед. Ина бардоро ҳамин хел чизе ҳаст нест, ман шумо нишон додистам. Ина поя мояш ҳамаш ина появош ба қувват чи тахтаи парраи бародар. Тахташ ба қувватай. Ҳар як шуруб дора ки талхат мекафа. Ҳаминҷа томҷора қариб як 6 шурупи анами қаи айнами инамиҷа қай карочи бигем 50-60 я ваҷа бори гайкои ба қувват дора ки то шуда барои агар рақси индиски кини вайрон мешавад. Ганда ба қувватан, столои ба қувват. Ҳаминоша мегӯм нафурсум хидм бигирам, лекин соҳиби зани гуфтеса ки буфурӯшен, мо дига ҳеҷ гуфта наметавонем буфурӯшем. Марамат инамиёро бардоро бин ай пеш бо бибинем бо нархи қатъи соҳибаш бикунем. Инами 2 таи параш 10,000 болоай бардоро, 3 таи исш 6,000 бо камутум чақчақ дорай. Рақамҳои мо 97 62 44 62 ё ин ки дар ватсап мон метавонед ё ки дар номеромон занг бизанед. Ҳатман аввал бибинед, баъд харидорӣ кунед. Як бор дига номгуфта намона ки инаҳа рӯпарӯи ширкати Мегафон. Ина ширкати Мегафон. ин тараф доми нав, у тараф бошам марвори бозор мерава, ин тараф вокзал. Анам хел вокзал. ин тараф нехи, ростаки нехи. ин тараф тарафи қишлоқҳо мерава шелбашако. Ана ма дар ҳамин здани Дурахшон қарор дорем. Ина куме ки дид марама. Ана биё биги бара. Бур мефорад, наканешник мефорад, кия мефорад, мефурӯшам биги бара шербача. Чанд тае ки дар гуртон боша. Киё нав нестан шербачако, киё рабоча, лекин бо нархи арзонакак фурӯхта медиҳем. Бадавину бину фурсати хупай даст натен. Боқи панои ҳаматон бахудо. Салом алейкум.